Приходите, занимайтесь. Парк Хаус, 3-й этаж, торговый комплекс, торгово-развлекательный центр Карнавал. Приходите, занимайтесь. 3-й этаж, Карнавал. Торговый развлекательный центр Карнавал. Приходите, занимайтесь спортом. Лайки не забывайте. Чизорадар. Практика мебинен. дар ҳолате ки худатон дар ҷои он ҳолисудагин баъд ҳис мекунем ки чӣ қадар мушкил аст, чӣ қадар қин аст. албатта ҳар як корро то он вақте ки накунӣ намефаҳмӣ. просто так омадан машқ кардан барои саломатии одам фоида дорад. лекин шумо хоҳем ки як беҳбудӣ барои бадани худ, барои тоҷикистони худ ғолибият ба даст биёрем. албатта сидқан машқ мекунем. ҳар соате ки минуте ки мо меем дар ин зал машқ мекунем, ҳамаи фоида ба саломатии худи мо аст. барои ҳамин баъд аз кор мо ҳамавақт кӯшиш мекунем ки вақтҳои холигиро дар спортзалҳо гузаронем. ин спортзал Power House ном дорад, дар торгови развлекательни центри Карнавал, улица Халтурина 55 аст, ки дар ин ҷо тоҷикоҳон бисёр ҳастанд, машқ мекунанд ва тамоми миллат дар ин ҷо омада иштирок мекунанд. соли аввале ки ин кушода шуд, танҳо нафароне мемонданд ки карта медоданд ки гражданини Россия ҳозир бошад. тамоми мардумро албатта қабул мекунанд ва машқҳои хубу нас челленҷҳо мегзарад. дар ҳар ҳафта як бор челленҷ мешавад. манам чӣ хел ки шумо ҳозир дидем, ин хел мешавад. боз дигар челленҷҳое мешавад ки мо дар каналмон чандташа партофтаем. ин зал бениҳоят зали хуб аст. салом алейкум ба кулли мухлисони канали самбои сиекетериму. боз мо ба шумо нишон медиҳем варки приёми гарания челленҷ недели ном дорад. хеле пӯта мебанданд, сару поён дам гирифта ёнбош мекунем. агар ба шумо махсус бошад, ҳам даста ҳам поётонро мебанданд, мекашам, шпагатотон рӯй мешавад. ҳар як намуди тарзи кушодани шпагат аст. ҷаиза челленҷ недели мегам, ҳар ҳафта ҳар намуд машқро нишон медиҳам ба пуррагӣ ва боз бал мемонанд ки хубтар настар ё меистад ё ин ки меистад ё ин ки хубтар настар иҷро мекунад. ҳамон касе ки хубтар настар иҷро кунад, албатта дар баъзе челленҷҳо як моҳ падарка бе пул метавонад ки ин ҷомада иштирок кунад. саломат бошед. ман рафтам. кӯи хеле ки мускулота ике ки он гантели то бо иш бе бутова бардор я дста исна усна. эй ике ки подпишитесь на наш канал бугу. ты просто подпишись на наш канал бугу. Подпишитесь на наш канал. Продолжаем вам показывать остальные все, что принесли.